салом дӯстон, оё шумо то ба ҳол дар мавриди чӣ гуна пайдо шудани автомобилҳо, шаклу намуди қадимтарини мошинҳои сабукрав фикр кардаед? Ягон бор фикр кардаед ки чӣ тавр як идеяи оддӣ ва ё шояд як орзуи кӯчак тавониста ки имрӯз дунёро дигаргуна кунад ва ба зиндагии мо ранг бубахшад, то ба ҳадде ки ҳаёти имрӯзаро бидунён тасаввур кардан ғайриимкон бошад. Мегӯянд, аввалин мошинҳо на мошинҳои боркаш ва на махсус барои ҳаракати одамон сохта шудааст. Шояд дастгоҳи чархдорро аввалин маротиба барои бофандагӣ ва ё кори дигар сохтаанд. Тасаввур кунед, ки чанд сад сол пеш як муҳандиси боистеъдод кӯшиши ба ҳаракат даровардани чархаи оҳанинро кард ва аз он рӯз ба баъд марҳила ба марҳила чархаҳои ғайриоддие ҳаракат карданд, ки ҳатто ба монанди ракетаҳои заминӣ ҳастанд ва шояд як рӯз дар тасаввури инсоният пайдо шуда наметавонист чунин намуди механизмҳо. ҳоло мо шуморо ба саёҳати ҷолибе ба дунёи автомобилҳо мебарем, то бо ҳам акси қадимтарин автомобилҳоро бубинем ва марҳила ба марҳила то имрӯз расидани онҳоро бозгӯӣ кунем. таърихи пайдоиши автомобилҳо хело ҷолиб аст. На танҳо ба хотири оне ки ҷаҳони муосирро бидунён тасаввур кардан ғайриимкон аст, ба хотири оне ки нафари махсусе дар таърих қайд нашудааст ки автомобилро бо шакли имрӯзиаш тароҳӣ карда пешниҳод карда бошад. он марҳила ба марҳила сурат гирифтааст ва ба чунин тарзу намуд омада расидааст. дар замони қадим воситаи ҳаракат барои роҳҳои дур ва ё кашонидани борҳо албатта ки чорпоён маҳсуб меёфтанд. барои зудтар расидан ва ҳаракати бо суръат доштан бошад, асб интихоби аввалин дараҷа буд. бори аввал баъд аз муддатҳо истифода аз чорпоён, амрикоиҳо ба пушти асб чоркунҷаи чӯбиеро васл карданд, ки бештар барои кашонидани алаф ва дигар лавозимоти кишоварзӣ аз он истифода мекарданд. марҳилаҳои баъдӣ аробачаҳо буданд. аробачаҳо ки дар онҳо чарх васл гардида буд, ки кори мардумро осонтар сохт, ки дар як вақт метавонистанд бо як аробача 2 то 4 нафар савор шуда ҳамзамон роҳи қулай барои кашонидани борҳо буд. ин аробачаҳо тахмин меравад ки соли 3500 пеш аз милод аввалин маротиба чунин аробачаҳо барои истифода ба мардум пешниҳод гардида буданд. то соли 1335 милодӣ ҷои қувваи аспҳоро чизи дигаре гирифта натавониста буд. ҳамин гуна як ихтироъкори ҳолландӣ тарҳи аробачаи навро кашед, ки онро барои сохтан пешниҳод кард. тафовути ин ихтироъ аз аробачаҳои пешин дар он буд, ки он мустақилона метавонист ҳаракат дошта бошад, бидуни васл шудан ба асб ва ё чорпоҳои дигар. он аз се қисм иборат буд: муҳаррик, чархҳои бузург ва қисмати нишастгоҳ. аммо мутаассифона ин тарҳ рӯи коғаз боқӣ монд ва рӯи кор наомад. бо гузашти вақт садҳо маротиба тарҳҳои гуногун омода карда мешуданд, вале мутаассифона ба истеҳсолот пешниҳод намекардиданд. дар асри 15 идеяи сохтани автомобил ба сари Леонардо да Винчи ҳам омад. ӯ ҳам дар аввал тарҳи автомобилеро ки дар тасаввураш дошт рӯи коғаз овард. тарҳи ин автомобил ҳам аз чӯб буд, гарчанде ки айнан на, вале ба ҳамин шакл монанд автомобилҳо сохта шуданд ва аммо марҳилаи асосӣ замони бештар рӯи кор омадани автомобилҳо дар асри 18 шурӯъ шуда буд. ин давраро асри паромобил ҳам мегӯянд. пеш аз ҳама бояд зикр кард, ки орзуи сохтани воситаи нақлиёти худгар ё худҳаракаткунанда ҳазорсолаҳо вуҷуд дошт. аммо танҳо дар асри 18 ва 19 бо пешрафти илми муҳандисӣ ин орзу тадриҷан ба воқеият табдил ёфт. аввалин намунаҳои автомобилҳо метавон ба охири асри 18 нисбат дод, ки дар соли 1769 муҳандиси фаронсавӣ Никола Жозеф Кюно як мошини буғиро сохт, ки барои кашондани тӯбҳои артиллерӣ истифода мешуд. агар якчанд далелҳо ва фактҳое ки дар он солҳо бори аввал мавҷуд буданд суханронӣ бениҳоят ҷолиб аст. яъне ки чӣ хел бори аввал дар Италия аз мато истифода бурда автомобили полис ё ки автомобили духтур, яъне ки ҳамшира шавқату дигар сохторҳоро бо воситаи мато гулкорӣ карда онро ишора мекарданд, ки аз дигар автомобилҳо фарқият дошта бошад. масалан баъдан дар фаронса бори аввал бо ишора аз рақамҳои математикӣ барои автомобилҳое ки дар пойгоҳҳо истифода бурда мешуданд ба ин намуд васл карда шуд. ва чӣ тавре ҳамагон медонанд, баъдан дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ автомобилро ҳамчун воситаи нақлиёт барои кашонидани афсарҳо, барои кашидани борҳое ки лозим буданд бениҳоят хуб истифода бурда мешуд.
ҳеҷ кас дар он замон гумон намекард ки автомобил замоне мерасад ки барои мардум ҳам барои мусофиркашонӣ ҳам барои интиқол додани борҳои пурвазнин ки ин вақтҳо мо мебинем дар як автомобили боркаш то 20 тоннаро борғун карда ба дигар ҷой интиқол медиҳанд. мавзӯъро бо ҳарф задан дар бораи ихтирои аввалин автомобилҳое ки зиндагии инсонро пурра тағйир доданд идома медиҳем. соли 1886 муҳандиси олмонии соҳибистеъдод Карл Бенц мошини худро бо номи Benz Patent Motorwagen ихтироъ кард. дар он замон аксар мардум бо мошинаҳо ва муҳаррикҳое ки сӯзишворӣ доштанд бовар намекарданд. ҳама аз асп ва картерҳо барои роҳ истифода мекарданд. мошини Benz бо муҳаррики яксилиндра ва суръати тақрибан 16 км/соат барои роҳҳо ва гулгаштҳову санглоқҳо тарҳрезӣ шуда буд. ва мавзӯи ҷолиб ин аст ки идеяи Бенцро аз ҳама хубтару беҳтар ҳамсараш қабул ва дастгирӣ намуд, чунки ҳамеша занҳо энержии мусбат доранд ва махсусан барои муваффақ шудани шахси наздикашон тамоми талоши худро анҷом медиҳанд. Карл Бенц муҳандис ва ихтироъкори олмонӣ ки дар шумори аввалин автомобилсозони муосир дар таърих исмаш сабт шудааст. Карл Бенц соли 1844 дар Олмон таваллуд шуда аз хурдӣ ба механика ва муҳандисӣ шавқ дошт. ӯ аз соли 1897 муҳаррикҳои газиро таҳия кард. идеяи автомобил аз ҳаваси бисёри ӯ ба велосипедҳо баромад. ӯ мехост як мошини беасп ки бо муҳаррик кор кунад бисозад. дар соли 1885 Бенц аввалин моделро сохт ки 3 чарх дошт. муҳаррики яксилиндрӣ бо қувваи 0,75 қувваи асп ва бо суръати максималии 16 км/соат. ин мошин соли 1886 патент гирифт ва ҳамчун аввалин автомобили ҳақиқӣ ҳисобида мешавад, чун барои истифодаи умумӣ ва бо муҳаррики дохилсӯз сохта шуда буд. ва акнун дар мавриди ҳамсари Карл Бенц. Барта Бенц на танҳо ҳамсар, балки дӯсту ҳамкори шавҳараш буд. то ин замон дар ҳама паҳлӯи зиндагӣ ба шавҳараш кӯмак мекард, вале кӯмаки калонтарини ӯ вақте буд ки замони бетаваҷҷӯҳии мардум ӯ ба мошини сохтаи Карл як сафари таърихии 106 километраро аз Мангайм то Пфорцхайм анҷом дод. ин аввалин сафари дарозмуддати автомобилӣ дар ҷаҳон буд ва Берта дар роҳ мушкилиҳои техникӣ мисли камбудии сӯзишворӣ ва боз кардани тормозҳоро ба воситаҳои оддӣ ҳал кард ва ин сафар ихтирои Карлро машҳур кард, чун ҳама мардум дар бораи он хабардор шуданд ва талабот ба мошинҳо зиёд шуд. Берта ҳамчун аввалин ронандаи мошин дар таърих шинохта мешавад ва ин сафар нишон дод ки автомобилҳо метавонанд дарозмуддат ва бехатар кор кунанд. нақши Готлиб Даймлер ва Вилҳельм Майбах дигар муҳандисони олмонӣ низ дар рушди такомули муҳаррикҳои бензинӣ ва автомобилҳои муосир бузург аст. бо шурӯъ аз ибтидои асри 20 автомобилҳо ба як воситаи нақлиёти дастрас табдил ёфтанд. корхонаи амрикоии Ford Motors бо роҳбарии Генри Форд ба истеҳсоли оммавии автомобилҳои оғоз карданд ки бо модели T дар соли 1908 ин равандро тағйир дод. ин сабаб шуд ки мошин аз як лавозимоти нодир ба як ҷузъи рӯзмарраи ҳаёти инсон табдил ёфт. автомобилҳое ки бори аввал ихтироъ карда шуданд дар роҳравҳое ки барои аспҳо муайян карда шуд ҳаракат мекарданд, ки ин барои ҳаракат намудан бо суръати тез ва бо эътимод хеле хатарнок буд. бинобар ин автомобилҳои аввалин бо суръати 15-20 км/соат ҳаракат мекарданд ва онҳоро мардум танҳо барои саёҳат бори аввал истифода мебурданд ва барои коргарони ҳукуматӣ, яъне коргарони давлатӣ истифода бурда мешуд. мардум бори аввал онро ҳамчун як ихтирои замонавӣ истифода бурда аз он бо назари хосе ҳаловат мебурданд. таърихи электромобилҳо бошад аз асри 19 оғоз мешавад, замоне ки муҳандисон аввалин муҳаррикҳои барқиро ихтироъ карданд. дар соли 1832-1839 муҳандиси шотландӣ Роберт Андерсон аввалин мошини барқиро бо батареяи сода сохт, ки бештар мисли як аробаи ҳаракаткунанда буд, аммо ин мошинҳо суръати кам ва масофаи кӯтоҳ доштанд.
электромобилҳо ки имрӯз як навъи нақлиёти пуриқтидор ва экологии муосир мебошанд, ибтидоашон ба асри 19 бармегардад. аввалин электромобилҳо ки муҳаррики барқӣ доштанд дар солҳои 1880 то соли 1890 дар иёлоти муттаҳидаи амрико сохта шуданд. онҳо суръати кам доштанд ва танҳо барои ҳаракати кӯтоҳ дар шаҳр истифода мешуданд, вале онҳо асос гузоштанд барои навгониҳои оянда. марҳилаи дуюм аз аввали асри 20 ба ворид шудани электромобилҳо ба муқобили мошинҳои бензинӣ оғоз гардид. дар он замон электромобилҳо ором, бидуни садо ва осон барои идоракунӣ буданд ва барои занон ва шаҳрнишинон хело маъқул буданд. аммо маҳдудияти батарея ва масофаи ҳаракат онҳоро аз рақобат бо мошинҳои бензинӣ маҳрум месохт. дар оғози асри 20 ба кашфи нафт ва арзонии бензин электромобилҳо камранг шуданд, аммо дар соли 1960-1970 бо афзоиши нигарониҳо аз ифлосшавӣ ва тамомшавии сӯзишвории хориҷӣ муҳандисон дубора ба ин идея баргаштанд. дар соли 1996 бошад ки Generator Motors EV1-ро муаррифӣ карданд, ки аввалин электромобили муосир бо батареяи муосир буд. рушди нақлиёт дар ҳар як кишвари ҷаҳон яке аз нишонаҳои рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ ба ҳисоб меравад. тоҷикистон бо таърихи ғании худ аз давраҳои қадим то замони муосир марҳилаҳои мухталифи инкишофи воситаҳои нақлиётро аз сар гузаронидааст. пеш аз пайдоиши нақлиёти муҳаррикдор дар сарзамини мо воситаи анъанавии нақлиёт вуҷуд доштанд. шоҳрҳои бузург аз ҷумла роҳи абрешим ки аз қалморави кунунии тоҷикистон мегузашт василаи асосии ҳаракати молу инсон ба шумор мерафт. аз ин роҳҳо на танҳо тоҷирон, балки донишмандон, сайёҳон ва илмпарварон низ убур мекарданд. бо пайдоиши автомобилҳо дар нимаи дуюми асри 19 дар аврупо тадриҷан ин воситаи нақлиёт ба қаламраи осиёи марказӣ аз ҷумла тоҷикистон ворид шуд. мо метавонем ки аз филми ҳасани аробакаш як бор чӣ тавр филми таърихӣ аст назар афканем ки чӣ гуна автомобил ба Тоҷикистон ба роҳҳое ки душвор буд гузариши автомобил чӣ тавр истифода бурда мешуд. тақрибан солҳои 1927-1930 солҳое буданд ки аввалин автомобилҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гаштанд. автомобилҳои асри навин дигар танҳо воситаи ҳаракат нестанд, онҳо нишонаи пешрафт ва технологияи муосир мебошанд. якчанд нуқтаи ҷолиб ин аст ки масалан мошинаҳои барқӣ метавонанд масофаи беш аз 600 километрро ҳаракат кунанд ва без зарурати барқгирии зиёд. дар аввал электромобилҳо барои ҳаракати кӯтоҳ дар шаҳр истифода мешуданд. ҳоло онҳо барои сафарҳои дур низ омода ҳастанд. ҳатто ин технология то ба ҳадде рушд кардааст ки ҳоло автомобилҳо метавонанд беронанда ҳаракат кунанд. ин ихтироъ на танҳо осонии ҳаракатро таъмин мекунад, балки хатари садамаҳоро низ кам месозад. ҷолиб аст ҳамин тавр не аз ба ҳаракат даровардани як чарха то ба пайдо шудани чунин технология. биёед якчанд машҳуртарин маркаҳои автомобилро номбар кунем ки бо хусусиятҳои ҷолиби худ дар замони муосир хеле мавриди таваҷҷӯҳ буда дар ҷаҳон машҳуранд. Tesla навъи машҳури электромобилҳо ки бо моделҳои мисли Model S ва Cybertruck маъруф аст. Toyota бошад бо гибридҳояш машҳур аст, мисли Prius ки ифлосшавиро кам мекунад. BMW бо тарҳи замонавӣ ва электромобили A8 зебояш тарафдорони зиёд дорад. Volkswagen бошад бо AD4 ки як мошини барқӣ арзон ва боэътимод аст. дар тоҷикистон бошад ин маркаҳо рӯз то рӯз маъруфият меёбанд ва хусусан бо рушди инфрасохтори барқӣ. як далели ҷолиби дигар, дар соли 2024 фурӯши электромобилҳо дар ҷаҳон шумораашон аз 10 миллион адад гузашт. айни замон тибқи маълумоти хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар 6 моҳи соли 2025 ба ҳудуди ҷумҳурӣ зиёда аз 31 000 воситаи нақлиёти барқӣ ворид карда шудааст ки аз ин теъдод зиёда аз 27 000 электромобилҳо яъне воситаи нақлиёти сабукрави барқӣ ворид кардааст ки айни замон фаъолияти таксӣ доранд, яъне ба меҳмонону ва сокинони шаҳри Душанбе хидматрасонӣ карда истоданд. бартарии якум электромобилҳо ин кам таъсир расонидан ба муҳити зист мебошад ва камасраф буда
از جهت اکولوژی تازه میباشند. جهت رشد نقلیات برقی از جانب وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان برنامه رشد نقلیات برقی در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2023-2028 تهیه گردیده است و در یک جایگی با وزارت اداره‌های داخلدار کشور مورد عمل تطبیق قرار داده است که در آینده شماره وسایل نقلیات برقی زیاد شده این چنین شرایط مساعد برای حرکت این نمود نقلیات در جمهوری پیش بینی کرده است. وزارت نقلیات و حکومت جمهوری تلاش دارند که برای باز هم بسیارتر درآوردن واسطه نقلیات اتومبیلی سالهای نو که هم برای مسافربر هم برای بارکش ضرورند بیشتر گردد و امروز با واسطه نقلیات اتومبیلی سبکروی که در شهر استفاده میشه، یک الکترومبیل ها با یک سیمای ظاهری خود هم فعالیت مسافرکشان مینماید، هم سیمای ظاهری شهر رو با سیاحان خارجی پیشنهاد مینمایند که این هم یکی از پیشروی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان و خود جمهوری تاجیکستان به حساب می رود. امروز ها که ما در فعالیت یعنی که در وزارت زیرساختار وزارت نقلیات کار و فعالیت میبریم، هر روز کار ما با رانندگان این وسیله نقلیات به عمل می آید، یعنی که با هر یک راننده فهماندن سطح خدمت رسانی هم مسافرکش هم بارکش در عرصه بین المللی پیشنهاد نمودن خدمت رسانی ها با یک سیمای ظاهری راننده تاجیک به نهایت ضرور است که ما با هر یک راننده این را میفهمونیم و با تامین نمودن حجت های ضروری مسافرکش و بارکش امروز ها مؤسسه مشغول می باشد. ماشинҳои ҳушманд бошанд як кашфиёти ғайриоддие ҳастанд ки на танҳо моро беронанда ба масирҳои гуногун мебаранд, балки ҳамзамон фикр мекунанд. мошинҳои ҳушманд бо технологияи муосир мисли AI, интеллекти сунъӣ ва сенсорҳо сохта шудаанд. ин технология дар Тоҷикистон ҳам ояндаи наздик хоҳад омад. در جهان علاقه وسیله نقلیات خود اداره شونده فعالیت نموده ایستاده است، یعنی که این نمود وسیله نقلیات در خطسیرهای مسافربری جمعیتی معمول هستند. این پیش از همه به بی‌خطری، حرکت بی‌مامونیت و کم شدن صدمه در راه آورده می‌رساند معمول شده ایستاده است و ما این تجربه رو در آینده نقشه داریم که در تاجیکستان هم جوری کنیم. بر اساس کارکرد، توجه و فکری داشتن آینده بهتر، همه چیز همین گونه میتواند به خوبی و راحتی تغییر یابد. مثلا از یک چرخه عادی برسد تا به چنین شکل اتومبیل ها، انیخترش از اینجا تا به اینجا. و این توجه و فکری آینده خوب داشتن نه تنها در ساختن تکنیک و تکنولوژی بلکه در زندگی شخصی ما هم میتواند همین گونه معجزه کرده باشد. پس شاید از همین حالا با هم برای مناسبت های خوب، ساختن زندگی رنگین و زیبا و آینده روشن هم از جهت کاری و هم زندگی شخصی همین گونه مرحله به مرحله کوشش میکنیم. پس موفق باشید و از زینه بلندی که حالا قرار دارید به رشد بیشتر و بیشتر برسید. تا بازدید.